ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корбонем барои шумо картофҳои доинги яким сорт. Инҷоз мо қапида мегирем. Чиёшон аст? Аввело қати духтагиан, балшимерка. Ай размер чанд то чанд ай? 58 то 62, ҳа? Ҳамаш доинган ёки чиам дубайский ҳам аст? Ё ҳамаш доинги яким сорт ай. Ина марҳамат динем. Ма барои чӣ ҷара сиёмка кардам ки як ҳафта пеш силинг сиёмка кардам. Шумода маъқул нашид. Силинг камтар чия тиниктар ай, ҳам качестваш сист ай. Ё качествашон ба аҷоибот зурам. Ана ё пад абая, ранги абая вори духтагӣ то 54 дора. Ма масъалаи чида шумода гарантӣ метам, гарантия духтшда метам. Баъд аввелок задагӣ дарзо шӯйна мешава. Мо силинг равон кардем, Узбекистон силинг равон кардем, ядакас уже мега дарзош систа. Айё дарзош қоидави кадагӣ аҷоибот. Айёш размер чанд дорӣ? 50-56. То 56 ман наи маладиёшка астай. Нархи ё 150 сомон. Санг задагӣ тайёр, қоидави сангошон Сваровский бо хамелеон. Аҷоибот. Фирмаш аҷоибот, фирмаи навай. Инаи болода ҳастай, болои дар шумо мебинед, болода ё картофсон ҳаст, картои зур. Боз бо материал биромадай Pradо. Як амиҷа дронда ҳастай, материалои Pradо қат кардагиам. Ай папленда камтарак вале фарқият дорам, камтарак равстарам. Но иракобат испитание мекунанд, мебинанд ки чӣ хела. Нархи ё ҳама чизе ки шумо дидестен 150 сомон ай. Чизе ки шумо мебинед 150 сомон. Аксарияти ҳам ё то размери 60, кадом 60 дорам. Ё ана ана чизе ки дар навор дидестен то 56 буша. Шумо метавонед ки нами наворда дагиёра ира ай пеш бигирем, ё санг задагиан хемайда санг дорам фасонан ай пеш беҳад хушрӯан то 56 ам. Лекин то 56 доран ё то 56 ам. И бологи ам хел. Бологи ина чизе ки дар боло мебинед, ё ҳам 56 дорам. 56 размер. Ё китаби национали зур фасон. Каси метавонед ки ами харидани бошин, на марҳамат занг бизанед. Балшимеркот кадом ая па? Ами детай, а? Ина детай бологи балшимерка то 60. Баъд наи детай то 60 ҳами ая. Айнаи детай ки ина кабут айнаи то размери 60 дорам. Барои апои бузбаламон спец кардагӣ бидастем. Боқи сарбаланд обод бошен. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.